алайкум, ман Хаджибаева Зарина. имрӯз дарси навбати мо чӣ гуна баъд аз ба ютуб канали худ видео загрузка кардан, чӣ гуна ба ютуб канал видео загрузка карданро дар дарси гузашта гуфта гузашта будем. Метавонед ба ин канал даромада онро бинед. Акнун имрӯз баъд аз загрузка нигоҳ мекунем. Видеои мо обложка надорад ва чунин намудҳои на он қадар зебо доранд. Бинобар ҳамин бояд ки мо манин намуд обложкаҳоро манин тавр худомо созем. Барои ин мебароед аз ютуб канал медароед ба Play Market. Ман дар инҷо аллакай набирад карда мондаги манин намуд приложениеро ба поиске ки дар инҷо ҳаст вақте ки пахш мекунед манин мебарояд. Баъд открыть гуфтамонам ки ин приложение онлайн кор мекунад. Ҳама вақт барои ин приложение ки кор кардан бояд ки шумо интернет дошта бошед. Анакнун камтар интизор мешавем, чихар ки достед ин онлайн приложение барои кушода шудани он скорости интернет вобастагӣ калон дорад. Бинобар ҳамин интизор мешавем барои кушода шудани ин приложение. Анакнун бо воситаи ин приложение чиҳо карда мешавад. Масалан, ҳамаи намудҳои обложка, инчунин барои инстаграм, флайерҳо, барои ҳам фейсбук, ҳам плакат сохта метавонед, ҳам логотип сохта метавонед, инчунин история инстаграмба сохта метавонед ва дигар намуд суратҳо, постҳои зебо сохта метавонед. Инчунин барои ютуб ҳам сохта метавонед. Анакнун мебароем ман дар инҷо камтар последний мои дизайни як нағзагиашам ҳаст ки вақте ки шумо ягон плакат месозед, ягон хел обложка месозед, он дар инҷо сохранид мешавад. Ман дар охарин наворе ки ман обложка сохта будам, ба ман хело ҳам маъқул шуд. Манин намуд ана камтар интизор мешем. чихел ки гуфтам, барои кушода шудани ҳамаи ин намуд плакатҳо, обложкаҳо бояд ки интернети шумо скорости нағз дошта бошад. Мана кушода ҳам шуд. Мана дар инҷо манин ваяшро метавонед чихел ки досед шумо метавонед сухани дар инҷо навиштаро дигар кунед. Мана дар инҷо зер мекунед, баъд метавонед кӯр кунед. Дар инҷо дар худи ваҳотон ҳаст, онро кӯр мекунед ва дигар он чӣ ки ба шумо лозим аст, дигар текстро ворид мекунем. Анакнун чӣ гуна навори дигари мо чӣ гуна сохтани обложка ё бисёре кас заставка мегӯяд барои ютуб канал. Анакнун шумо метавонед вақте ки масалан онро кардед, дар инҷо шумо светашро дигар карда метавонед. Свети ҳамин шрифтро свети шрифтро дигар карда метавонед. Баъд агар ҳамаш маъқул бошад, шумо метавонед аз инҷо нигоҳ мекунем, форматашро посередини масалан ё жирноватӣ карда мешавад, А4 карда мешавад, А1 аз мобайн хата кашида мешавад ё посередини беҳтар. Анакнун ё нумератсия монда мешавад.
бинобар ҳамин кадомеш ки ба шумо маъқул бошад мебинед, аз рӯи ҳамон тартиб медиҳад. анакнун чӣ гуна сохтани обложка барои ютуб канал бо як бор месанҷем, ҳамааш дуруст бехато бошад, баъд мебароем. анакнун манин медароем свети манин вайро дигар мекунем. анакнун свет менҷана свет ҳаст. мана шумо метавонед зер кунед манин плюсикро, баъд светашро дигар кунед. анакнун вибр мекунем. мана аз инҷо расветка дигар карда мешавад. ман инҷанда бо гуфтамонам кодашам ҳай коди света. шумо агар программирование хонда бошед, ҳар як свет яъне ранг коди худро дорад. аз ҳаминҷо шумо метавонед даже агар кодашамро ҳам донед дигар кунед. баъд инҷо агар масалан ягон кор метавонед баргардонда ё ин ки манун ту обратно кор карда. анакнун баъд мана светашро дигар мекунем. дигар мекунем. кадомеш беҳтарин, кадомеш беҳтарин. ва аз рӯи ҳамун анакнун ягонта беҳтаринашро бояд ки вибр кунем. ва свети манин текстро ҳам ҳозир дигар мекунем. мана зелёни ниё як бор сафед карда ҳам мебинем. мана чӣ гуна сохтани обложка барои ютуб канал беҳтар шуд. анакнун баъд аз он ки сохтем ҳамаш ба шумо маъқул, дар тарафи дасти рост дар боло мана стрелкача ҳаст. мана агар ҳамаш маъқул бошад, он чӣ ки сухане ки тексте ки нависед агар дидед бехато, баъд ма инҷо зер мекунед, пахш мекунед. пахш кардан баъд мана дар инҷо мебарояд скачать. пахш мекунед скачайтро. баъд камтар интизор мешавед. анакнун мана манин формат, манин чиха ки дар инҷо ҳаст дигаргун намекунед, танҳо скачайтро пахш мекунед. мана дар инҷо чиха ки дидосед готовим дизайн, пусть произойдет волшебство. анакун манин намуд киди приложение он чӣ ки шумо тартиб додед сохранить мекунад формати картинки. анакнун шумо метавонед баъд даромада чӣ гуна шумо метавонед ҳаминро ба ютуб канали худ гузоред. бо як намуди приложение ҳаст, мани творческая студия ютуб канала. инро шумо аз куҷо мана ютуб канала инро ҳам медароед аз Play Market ба телефони худ скачать мекунед. Творческая студия мана ютуб канала. мана дар инҷо баромад. камтар интизор мешавем, интернет кам суст кор кардост. мана манамин чизро аз вақте ки мо дар инҷо чихел ки досед скачать мекунед, вақте ки пахш мекунед ба телефони шумо манин чиз пайдо мешавад. медароед баъд аз даромадан ҳамон видеое ки ба шумо лозим аст пахш мекунед. ҳангоми пахш кардан манин чиз мебарояд. анакнун ҳозир ма гарчанде ки ин дигар видео аст, ман обложка ба шумо монда медиҳам. манин дар боло қаламча ҳаст. вақте ки пахш мекунед шумо ва ман инҷо бо якта қаламча пайдо мешавад. ман инҷо свой значок, скачать значок, инро зер намекунед, пахш намекунеду шумо масалан аз худи навор вариант додост.
ва он чӣ ки худатон шумо сохтед вариантатон ҳаст ё интернет скачат кардед, баъд вибр мекунед, мана дар ин ҷо баромад ва окейро пахш мекунед. ҳангоми пахш кардан сохранид мегӯед. анакнун гарчанде ки ин обложка ба ин видео тааллуқ надорад, лекин ман ба шумо ҳамин намуд шумо ва ёд додам ки ман ин намуд шумо метавонед бо воситаи ду приложение, якум приложение Canva, ман ин намуд приложение ва инчунин дуюм намуд барои он ки ҳамин видеои обложкашро дигар кардан шумо бояд ки творческий студияро ҳам скачат кунед ба телефони худ ва метавонед ҳама вақт ба шумо вақте ки зарур шуд обложки видеои худро дигар кунед. инчунин наворҳои дигар барои он ки оиди чӣ гуна тартиб додани канали ютуби худ ва пеш бурдани канали худ ютуб канал чӣ кор кардан лозим аст, дар наворҳои гузашта ман гуфта гузашта будам. Шумо метавонед аз ин канал даромада шинос шавед ва ютуб канали худро ба пеш баред. агар ин видео ба шумо маъқул шуда бошад, албатта ба ин канал подписка шавед ва дар ин ҷо колокольчик ҳаст, дар поён шумо метавонед пахш кунед ва ҳама вақт аз наворҳои нави ин канал бохабар бошед. агар ба ин видео ба шумо маъқул шуда бошад, албатта лайк гузоред. ба ҳама барори кор ва рӯзи хушро хоҳонам.